салом дӯстон, дар ин рӯзҳои бисёр хуби наврӯзӣ як хабари нохуш дорем. Дар Москав дар Крокус Сити Холл ки онҷо консерт баргузор мегардид санаи 20 март як гурӯҳи силоҳбадаст ворид мешаванд ва ба ҷониби мардум тир мекушоянд, кори террористӣ, амали террористӣ анҷом медиҳанд, биноро оташ мезананд ва дар натиҷаи фурӯ рафтани бино, тирпаронӣ ва оташ наздик ба 200 нафар шаҳрвандон фавтиданд. аз ҳама дардовар он аст ки гумоншавандаҳоро мақомоти қудратии Русия дар сомонаҳо, дар телеграм-каналҳо аксари онҳоро шаҳрвандони Тоҷикистон ном мебарад ва якчанд нафараш аллакай дастгир шуданд. Як нафар бо ном Фаридуни Шамсиддин дар видео мегӯяд ки бар ивази 500 000 рубл ба ин кор розӣ шудааст. мо албатта аз ин кор андӯҳгин ҳастем ва албатта умед мекунем ки ин амалкард ба дигар шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия кор мекунанд ва ризқи рӯзӣ меёбанд таъсири манфӣ нахоҳад расонид. мо ба мардуми рус, ба ҷабрдидаҳо албатта ҳамдардӣ баён мекунем.